ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи аз куҷо бепул тамошо кардани турнири навбатии UFC ВЕГАС 44 ва ба Москва омадани Лоик Раджабов гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. аллакай ҳамин шаб турнири навбатии UFC ВЕГАС 44 мо шуморо интизор аст ки дар карди асосӣ Роб Фонти амрикоӣ бо Жозе Альдои бразилӣ ҷанг хоҳанд кард. дар турнир мо шуморо 14 набард интизор аст, 6 ҷанги карди асосӣ ва 8 прелимҳо. оғози турнир соати 3:00 ба вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 5 саҳар рост меояд. карди асосӣ бошад соати 6:00 ба вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 8:00 рост меояд. ссилкаи турнира ай телеграм канали нокаутиҷӣ дастрас карда метонед. аз ссилкаи телеграм бошад дар комментария закрепитшуда ва ҳамчунин дар описания видео ҷойгир шудааст. акнун мегузарем ба хабари асосӣ. субҳи 4 декабр тақрибан соатҳои 8 саҳар дар фурудгоҳи шереметьевои шаҳри Москва бо парвози Майами Москва Лоик Раджабов ба Москва омад. дар фурудгоҳ Лоиқро ҳамдастагони ӯ Солеҳ Ҳасанов ва Беҳрӯз Қурбонов пешвоз гирифтанд. марҳамат, навори пешвозгириро худатон тамошо кунед. Салом алейкум. Приездом, короче. Грипп шидам омадам бароя. Hech gam نداره سوز میشه انشالله. Иншаллах карда. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. ба шабакаи мо обуна шавем ва зангулачаро барои видеои оянда гирён кунем. ман бо шумои паси видеоролики навбатӣ мешавам. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи нокаутиҷӣ бошед.